салом алейкум бонувони азиз, подписчикои беҳтарини ма, апаву хоҳаракон, модарон, ҳамаи шуморо ма хушомадед мегӯм. моҳи шарифи рамазон муборак бошад ба ҳар яки шумоён. бигзор ки ин моҳ моҳи пур аз тоату ибодат бошад, пур аз файзу баракат бошад. баъдан духтаро инами хел ай берун имрӯз видеоро сар мекунем. ман магазини ашан рафтум, хостум ки якбора видео кунам, да шумо низ нишон диҳам. чӣ хеле ки ман медонам шумо да маъқулае ки хел бидонем ки магазинҳое ки дар дигар шаҳрҳо ҳастанд чӣ хелиянд, чиҳо доранд. хел барои ҳамин хостум ки кам кам ҳар куҷош камера карда ба шумоён нишон диҳам. иҷада ашанае хай ҳамаи чӣ дора. ашана чӣ хеле ки шумо медонед амқадар калонаи чизе мехоҳед дар уҷо ҳастае. инами хел ман бигем ки тамошо кардам, як-ду чизҳои даркорӣ буд, овора гирифтам. хушрувак ҳами рафтем қатъи бигем ки бачаам духтарам қатъи рафтем, хела гаштем. бигем ки якум борае ки ма қатъи ҳами бачааму духтарам якум бора бе шавҳарам берун биромадастам. дар инҷа боша мо ай берун омадем, дарро як хомшурбо кардем барои ифтормона. гӯштро андохтам ки буҷӯша. ужинда хостам ки ягон хӯроки сабук тайёр кунам. баъдан духтаро ман барои саҳар хӯракабо гӯшт тайёр кардам, гӯшт жарид кардам. чӣ хеле ки медонед ман гӯшта дар оби паст мепазам, барое ки рамазонае бачаҳо мехӯранд, шавҳарам мехӯранд, дар давоми рӯз зарар наёрашона. гуфта барои ҳамин ман дар оби паст мепазам. ӯ хеле ки сирхак бояд боша, ӯ тарӣ намекунам. ман дар рамазон дигар вақтҳо боша мекунам ай ӯ сирхак. дар инҷа хомшурбои мо чӣ хеле ки дидестем сабзиву нахташ андохтагия, гӯшташ уже пухта тайёр шудагия, мулоимак шудагия. баъд ман ҳамин чизҳоро ҳамроҳ мекунам. медӯша, камтарак медӯша, ман мекушам пилтара. ман намехоҳам ки анамин пиёзу картошкаву иё бисёри баъд биҷӯшанд. дар хомшурбо ман хеле кам медӯшидагиша нағз мебинам духтаро. барои ҳаминам хеле хомшурбо кардам, хомшурбои бамаззаҳак тайёр кардам. баъдан духтаро барои дастгириёву барои лайку комментарияву барои қадар фикрҳои хубтона менависед. зиёд ай шумо миннатдорам. ай комментарияи шумо ман бисёр бигем ки ба худ қувва мегирам. шумоам қадар одамои хуб ҳастед ки ҳамаро ба чишми хуб мебинед. хела бигем ки комментариҳои нағз менависед. ҳамаи шумо зиёд миннатдорам. ва як таг ду таг пайдо мешавад ки ягон гапи сахт мегӯяд, ман ӯро аҳамият наметиҳам. барое ки пушти подшоҳ гап ҳаст гуфтагӣ борин. дар группаи духтароро дорем, занҳоро дорем, муҳоҷироро ки чӣ кардагиянд, байни худ суҳбат мекунанд. ягон комментарияи бад мешавад, оҷа маро даррав дилбардорӣ мекунанд. мегӯянд ки хай зиқ наша, пушти подшоҳ гап ҳаст гуфта. духтарои группа ай шумо зиёд миннатдорам ки ин қадар дружнен, ин қадар шумо хуб ҳастед. ҳамаи шуморо дӯст медорам. подписчикои азизу меҳрубонам, шуморо низ дӯст медорам. дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидестед гӯшти моам хеле мулоимак, ҳам сирхак шудак, ҳам мулоимак шудак. ман тавсия метиҳам ки ай ҳамин тайёр кунед, шумода зиёд маъқул мешавад. баъдан як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам ки подписчикои нави мо ҷои мисол ай кадом шаҳр тамошо мекардагиҳошонро навистиянд. ман наметавонам иёро номбар накунам, чунки подписчикои аввалама ман номбар карда будам ки ай кадом шаҳрро моро тамошо мекунанд. анаку ин подписчикои навам ай Волгоград, Санкт-Петербург. ай Санкт-Петербург хела зиёданд, духтаро менависанд. Екатеринбург, ай иҷарам бисёранд. Москва, Владикавказ, ай Душанбе, ҳамин тоҷикистони худмон.
Алтайский край, шаҳри Серпухой, Самара, Чеховский район, Тула. Ин Чеховский район ба фикрам ки ҳамин Челябински модай ба фикрам. Инам хеле шаҳрое ҳастанд ки баъдан духтаро нависагиян. Хостум ки абора амҷада номбар кунам духтаро ай кадом шаҳр ба мо комментария мекунанд. Хостум ҳамворам қайд кунам. Инам хелхай духтаро, меҳмонои нав хушомаден ба канал. Хурсандам ки канали мара интихоб кардена, канали мара тамошо мекунен, дар комментариҳо зиёд менависен ки хела канали тумода маъқулай, видеоҳот маъқулай. Ман ай и гапи шумо бениҳоят хурсанд мешавам ира бидонен духтаро. Инам хелхай миннатдорум, ай шумо зиёд миннатдорум бугум мешава. Шумо дастгирӣ мекунену мо пешрафт мекунем духтарако. Инам хелхай видеорам фикр мекунам ки ирӯз видеои кӯтоҳай насиб кардаги бошад бо хай ягон пухтупазои нағза тайёр карда баҳри шумо нишон метиҳам. Чӣ хел ки шумо ирӯз медонед кори ман зиёдтар шуд, бернакоб ромадам, чӣ кардам, вақт накардам барои ягон чизи бигем ки ягон пухтупазе ки вақт зиёд мегира, натонистум ин корро иҷро карда. баъдан ҳар касе ки ба канали мо дохил шид, агар видео маъқул шид, метавонад ки фикрҳои худша бинависа, подписатсия куна. ман хеле хурсанд мешавам. кадомеда ки маъқул нашид, метавонад ки бе ягон комментария, бе ягон фикрҳои бади худаш метавонад ки тамошо накуна. ин охири видеоҳай. шумо то охири видео моро пайгирӣ карден, значит маъқул шудагиай. хоҳиш мекунам амон фикрҳои ҳархелатона нанависен, фикрҳои хубтона нависен ки дар моҳи шарифи рамазон дил наранҷонед. ман хела подписчикои беҳтарин дорум ки фикрҳои хуб менависанд. ай ҳамаи шумо як бори дига миннатдорум. хай чӣ хеле ки диден мо ирӯзам хел гаштем, омадем хонада бигем ки расидем. ба ҳамин мехоҳам видеоро ба охир бирасонам. хайр подписчикои азизу меҳрубонам, шуморо дар худованд месупорам. то видеоҳои оянда видеоҳои моро пайгирӣ кунед. видеоҳои хуб шуморо дар пеш интизорай. хайр.